русия ба вазорати дифои тоҷикистон ба маблағи 5 миллион доллари амрикоӣ аслиҳа ва техникаи низомӣ дод. тавре дафтари матбуоти вазорати дифои русия хабар додааст, ин кишвар ба тоҷикистон истгоҳҳои радиолокатсионӣ барои дифоъ аз фазои кишвар ва мошинҳои зирехпӯши иктишофии БРДМ-2М фиристодааст. александр лапин, фармондеҳи нерӯҳои ҳарбии ҳавоии вазорати дифои русия, зимни суҳбат бо хабарнигорон гуфтааст, бино ба гузоришҳо дар афғонистон кишвари ҳамсояи тоҷикистон таҳдид ва хатарҳо дар ҳоли афзоиш аст. бинобар ин русия мехоҳад техникаи ҷангӣ дар тоҷикистон тақвият ёбад. дар фурудгоҳи низомии ҳисор пас аз поёни машқҳои низомии созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ бо номи бародарии шикастнопазир 2019 ба ин техникаву лавозимоти ҷангӣ имрӯз 29 октябр тоҷикистон соҳиб шуд. зимнан русия дар соли 2015 ба нерӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон ба миқдори 70 миллиард рубл ё 1 миллион 230 ҳазор доллар кӯмаки низомӣ ироа карда буд. дар моҳи декабри соли 2017 бошад, русия ба таври ройгон ба артиши тоҷикистон аслиҳаи тирандозӣ, туп, зиреҳпӯшҳои замонавии БТР-80, танкҳои Т-72 ва мошинҳои низомии пиёдагарди БМП-2 дода буд.